Чӣ қа тантана, чӣ қа урраю, чӣ қа луч, ягон бечорада, ягон камбағалда, ягон инвалида ёрдам мекардан, ягон хонаи инвалидода. Чӣ расход бедарак, урра, тупаланг, ин вай, чӣ дар корам? Кӣ ба дар кор? Никому не нужно. Чизи хуб аст, ки таваҷҷӯҳ ба Наврӯз бисёр шуда истодааст ва ҳатто мо мушоҳида мекунем, ки Наврӯз ҷои соли нави милодиро кам кам гирифта истодааст. На ин ки Наврӯз, дигар ҷашнҳоям бисёр бо шукӯҳ, бо тантана, бисёр бо харҷи зиёд гузарондан, ба фикрам, дуруст нест. Халқ ба ҳамин, аз ҳамин гадойҳо, аз ҳамин бечораҳо, инҳо ба ёрдам кардан дар кор, чунки бисёр одамое ҳастанд, ки зиндагиашон вазнин аст. Ҷашни Наврӯз ами аз ҷашни бойгонӣ, ҷашни қадимӣ мебошад. Аз давраи Ҷамшед ҷашн мегирад Наврӯза. Бояд ҳамин бо чизҳои баланд, яъне ки бо ҳамин тантанаҳои баланд ҷашн мегирад дар ҳар як шаҳру ноҳияҳо. Ҳам хона бепарастонро намедодам, савобаш беҳтар мешуд барои ман. Ну, грандиозно вообще надо проводить, город вот так вот отстраивать, когда народ будет хорошо жить в целом. В целом. Все не будут жить хорошо, что есть бездельники, кто работать не хотят. Вот, но все равно у нас социальная программа, я думаю, не так сильно развита, чтобы люди жили хорошо, не нуждались ни в чем. Надо оказывать помощь, адресную, социальную, бедным слоям населения. Тогда будет все здорово. И тогда можно праздновать хоть каждый день. Мисол ки зиндагӣ барои хӯрдан нест. Зиндагӣ хайҳо, ман нагуфта истодам, ки барои вай бисёртар кӯшиш кунем, ки мо ки хурсандӣ кунем, шодӣ кунем. Хай, акун серию пурӣ бошад, вай бошад, не ки барои хурсандӣ то Наврӯзи дигар мо ҳамин хел сиҳату саломат ба ҳамин Наврӯза, ба ҳамин хел, ба ҳамин хурсандию, ба ҳамин вайш пешвоз гирем. Ба хӯрданӣ вай ягон пеши роҳи ягон чизро намегирад. Харҷи бисёр дар кор не. Ҳамин хай кӯчаҳо ба ташкил кунанд, ҳамин хел сайру гашт, хай фурӯши ҳар хел маҳсулот, гул, боғҳо бараванд, истироҳат кунану ин хел. Вай ҳамун ҷашне, ки телевизор ба нишон медиҳанд, унҷа фақат мо аз телевизор мебинем ку. Халқи, асосан халқ вай намебинад ку. Унҷа одами кам ҳамун наврӯзгоҳ ба ҷамъ мешавад ку, лекин тайёрӣ барои вая тайёр дидан студентҳо, хонандаҳое аз мактаб дошта бисёр. Ой, ҳаминаш тамоман нодуруст, ба фикри ман. Хондан вай кори студентҳо хондан, на ин ки рақсу вақти дар вақти хондан рақс кардан. Экономика в Таджикистане слабо развита, правильно? Поэтому много отдыхать неправильно. Надо работать. 3 дня хватит вполне отпраздновать Навруз. Ҳамшаҳрҳои хабар гирем.